барфаи яхбандия нам кунҷораи мо ях кардаги мо дига амина тар накардем. Ам хеле студагай анаҳа полни яха ях. Ой хунук. Вазъият бениҳоят безебай. Дар сабаби хунуки як тараф, дард ҳама ба як паҳлу. салому дуруд бинандагони азиз, рӯзи якрояки шумо ба хайр бошад дӯстони азизам. Дӯстони имрӯз тасмим гирифтем ки дар бораи анами гусалачҳо гап занем. хунукида чӣ ҳол доранд, чӣ метем хӯрокҳошуна ва касала чӣ хел паси сар кардаистем. бисёр бародаро навистанд ки говои хита нишон бите. имсол тасмим гирифтем ки фақат гусалача, гусалои майда ҳамаш биқачай, ҳамиҷа полни тола ва пур кардагим биқачай. мо хушбахтона пеш ай барф ҳамиҷара тасмим гирифта будем, хай ҷобаҷо кардем, ҳамаша пур кардем. ана мутаассифона барф зад, бениҳоят кор мушкил шид. имсол хунук, ҳатто бубинед дӯстони азиз, ҳамиҷа анами салафан айсуни дурун ним сантиметр яхай, чунон хунукай ки баъд об додем нав яхелаш ларзидестай. ҳозир аксарияташ даандард шидагиай ки ба як мушкилӣ паси сар кардаистем. ҳами даандарда чӣ хеле гуфта будем, уколу доруи зиёдатӣ дар кор нест, фақат ҳамо парацетамол ё марганисоф ё ки фураслин ай ҳамада хуб ай. пеш ай хӯрока додан фураслин қатӣ мешем иншоалло ки хайку ҳастай баъзеш ки харобтар ай вазвинтар меқапаш хӯрдан наметона, даан полни овлабод мешава. гуфти тоҷикиҳои худмон фулх мешава даанаш, хӯрданаш тамоман қийтар мешава. ҳозир ҳамиҷа ана аму рости ки ана охиро ҷазира якта у тарафта ҳастай даандард, баъд се-чорта иҷа гусалои майда ҳастанд. и даандард худаш асос моли ёшта аҷала, янами моли ёша бисёр меқапа. мо пеш ай барф бародаро тарита тар карда медодем. ҳамаи шумо медонед ки мо пас яъни тарита тар мекунем метем. тарит ҳозир кунҷораи холӣ додестем, ана иҷа тар кардагем пеш ай барфо. анам рӯзе ки барф зад тарит тар кардаги ана бубинед ҳозир ҳама ях кардаги, ях бастаги, ҳама хеле студагиам. яха ина яха ин нормаи якташай бародаро, нормаи гусалои майда. иҷа гусало ай 3000 сар кардаги то 5500 ай дута 5700-800 ам хел мешавада. 6000 мол надорем иҷа, ай 3000 сар кардаги ё ки ай ду чанда ё 2900 ай 2800 ам хел. хулас ай 3000 то 5500 бақачо ҳами размероан бастагем. ана хӯрока мо тар мекардем кунҷорара, размери ҳар комиш қатӣ майдаша ай ним кило сар карда то 1.5 килора калонода. 4-5 рӯзе ки барфай и тараф пеш нишон бите, барфай яхбандия ана кунҷораи мо ях кардаги мо дига амина тар накардем. ам хеле студагай анаҳа полни яха ях. хунук дар дуруни оғло ҳамаш ҳами хеле оғлои у тараф ҳам дурунда вақти гово дашт мекунанд ях бастагиай. ҳозирада то ҳами хунуки як тараф шидана, анами хунуки гузаштана бародаро кунҷорара қоқ рехтестем. кунҷораи қоқ аку даандарда камтар қийтаракай хӯрданаш неким. хая илоҷка настойка чемерица ҳастай барои иштиҳой, ҳамунам рехтестем. якташ ҳамиҷа хӯрданаш бениҳоят сустай, дигаш я илоҷка ҳаму хӯроки хича мехӯра майда. ана ин тараф буқачаҳои бо лимени калонтаракҳои буқачаҳоам нишон бите, камкам буқачаҳоам нишон бите, пеш биё. хай намак мисли ҳарвақта намак дар пешон ҳастай. об метем, кай сафед, кай пресс, кай гандумӣ метем бародаро. оли бисёр суроғ мепурсам бародаро ки чӣ хел алаф метен, чӣ хел кам метен. кай гандумӣ се вақтай, абеда як панҷаи кам метем, баъд саҳар аввал кунҷорара мерезем мехӯранд, баъди хӯрданшон камтараки як панҷааки кай гандум. абеда бе ягон чиз, фақат кайи холӣ. бегаҳ баъди абед соатҳои 3:30 ба 4 об метем, баъд бегаҳ кишид наздики намози шом боз хӯрок кунҷорара мерезем, баъди кунҷорара хӯрдан боз як панҷаи каҳ мекунем. ба ҳами халос мекунем гуфтам, моли бисёр бародаро меган худаш не рости гап иҷа шогирдон мекунанд, додараком шукронашон
ҳамино нигоҳубин мекунанд. Мо фақат мегӯем ки чӣ хел кадом намуд комшаком размер фақат нигоҳубин. тай пошуна ҳамино меруванд, хирокша ҳамино метан, ҳамаша додаро мекунанд. Додаро мекунанд. Ма рости гап рӯзи аввали барфзадагӣ ана якум бораи ҳамиҷа даромадестам. имрӯз 28 январ аллакай дӯстони азиз. Ана биқои ҳама калонтаракош ҳози ҳамин ду тай. биқои майда набастем, биқои калон набастем имсол. биқои майда чанд гуфтум? 28 январ гуфтум. хай бахшиш дина ҳаму бобо камкам сара вайрон каги буд. олиан сар ба худум аги нест. ҳамуи субҳай имрӯз 18 будай бародаро, бахшиш зиёд. мо 28 да рафтем. доим як рӯз пеш мерафтем ё қафо. имрӯз 10 рӯз паридем бир рафтем пеш. ҳалам хел дӯстони азиз, ӯ тарафда хай говои буғуз ҳастай, ғунаҷино ҳастан, эмда бастагӣ. ана дӯстони азиз, ай ҳама ози буқачҳои калон ҳаминоанд дареҷа бастагӣ. ана миду тай ис омадагӣ энаи хел размеро мешавад. ҳама гусалҳои ёшак бастагием. акнун барвақттар мешид ку мо буқои калонтар мебастем. имсол ҳамара намихел гусалҳои майда. ино сабабаш ҳаминае ки дурустар местанд. худо хоҳад нақшҳо намедонам мумкин ба рамазона бестанд ё ки барвақттар. оли аниқ нақшада нест. иҷа фасл вобастагӣ дора. баъд хай ягон тағйирот ки насиби тақдирда ки боша бо тағйирот мешавад. ба чӣ хотир ки ана мо нақшҳомон аллакай иваз шид. даҳандард хела қафо мезана. ҳар як инами даҳандарда иш даҳандарда иш вабше хурдагӣ нест хирокша. ҳатто ҳамина оби гарм қати саҳар тар карда додан нахӯрда. иш сия ҳам она наушид. саҳар хӯрда буд. саҳар хӯрдагиай хирокша ана ки баъди обед мумкин бегашам бихӯра пагада аллакай хӯрда наметона. наушидагиай ана михел и 5 та ё ана 5 та гусалҳои тамоман майдаи бадан. ҳамино бисёр вазвини бачта. ишам шидагиай. ишам шидагиай. иш хай созаёли. баъд на байнда я тайгам шидай ку. ана ишам шидай. айоса чорум. ӯ хай ӯ ба филм гузаронда ё шидестай не ӯ барвақт шидагиай. ӯ хела сабук мумкин шида боша. ана хел бародаро имсол хела вазнин. ана ки даҳандард мода тағйирот дуровард. ба чӣ хотир ки ҳамино мумкин 10-15 рӯз шида боша хирокхиришона. вақте ки даҳандард чидан 0 шид. ам 10-15 рӯзи хӯрдагӣ поли 0 шид рафт. вастанавид ки шидан боз ай 0. ҳамо ай 0 ҳисоб мекунем ки ана ки ай пага мешава, рӯзи дига мешава, 10 рӯз пас мешава. баъд ҳисоб мекунем ки ай ҳамин рӯз мо ҳаминора бастем. бегам тай пошуна мерувем. ду вақт бурувем ки ози хунукай. баъд кай майда бошад тай пошунда биза кам-кам. тай пошунда биза ки бениҳоят хунукай. трезорам ахкам кун. якум борай бародаро дар ҳамин вақти корим ин қадар хунукӣ якум борай мешавад ки бениҳоят хунук шидагиай. ҳатто трезои хона оли нишон метум ях кадагиан. гусало хароб ай сабаби сист хӯрданшунай. хай барои тай пош медонам оли чанд кас аққурат менависа. бинависен аққурат нанависен илтимос.